партовое ки мардам дар ҳамин дарёҳо, дар ҳамин ариқҳо, ҷӯйҳо мепартоянд. Аз ҳамин партовҳо чӣ пайдо мешавад? Бемориҳои сироятӣ, масалан вирусҳое пайдо мешавад, ки ба мардум зарар мерасонад. Дар ҳамин обҳо боз ҳамин кӯдакон, бачаҳои ҳамин қадди кӯча масалан оббозӣ мекунанд, мардум ҳамин об менӯшад ва ҳамин бемориҳои сироятӣ, вирус ҳамин чизо аз ҳамин ифлосиҳои рӯи об пайдо мешавад. баъзеҳо маслан ба об партов мепартоянд ва ин боис мешавад ки худи об ҳам масалан ифлос шавад, яъне ки на танҳо ҳаво, балки об ҳам ифлос шавад, ки ин ба чӣ оварда мерасонад? Пеш аз ҳама ба пайдо шудани бемориҳои сирояткунанда, махсусан кӯдакон тобистон дар ин он наҳраҳое ки фарз кардем ки тоза нест оббозӣ мекунанд, шояд баъзе каселаҳои пӯст мегиранд аз натиҷаи истифодаи оби ифлос, обу ҳавои ифлос.